салом алейкум бародарон. ростия чизе мехоҳам пешниҳод кунам. касоне ки хоҳиши гузаштани границаро доранд бародаро метавонанд ба акаи ҷамшед муроҷиат кунанд. бениҳоят компанияи хуб дора, мошинои хуб дора. тӯли чанд сол шуд кор мекунанд. касоне ки дар ҳуҷҷатҳошон мисол ягон камбудӣ аста иншоалло ҳал мекунанд. бо агар аз номи канали мо гап занем бародаро, мисол шуморо ай ҳамун ҷое ки мисол зиндагӣ мекунед ай ҳамун ҷо омада мегиранд, соқ саломат бурда меёранд. номерошон дар рӯи экран мебурад, худтон мисол занг бизанед, маълумоти корро аз худашон бигиред. худованд нигаҳбонтон бошад.